Ассалому алайкум, домлаи азиз. Ман як хоҳари исломии шумо ҳастам. Як савол дорам. Оё барои шавҳар аз рангу бори ҳозиразамон истифода кунӣ ҷоиз аст, яъне косметика? Яъне як хоҳари исломӣ савол кардааст, ки аз косметикаи ҳозиразамон бигем, аз ҳамин доруҳое ки лабҳода мешаканд, чеҳраҳошонда мешаканд, барои шавҳарҳо истифода кунем ҷоиз аст ё не? Ҷоиз аст. Агар барои шавҳар ҳар рангу боре ки зан худашро медиҳад, орову торое ки мекунад, барои дар дили шавҳараш ҷойгир шавад, барои муҳаббати шавҳар барои ӯ зиёдтар шавад, барои он ки шаҳвати мисол мард кушода шавад, ҳар рангу боре ки мекунад иҷозат аст. Лекин ман ба ин хоҳарҳои азиз ва ба тамоми он занҳое ки аз ма ва шумост, тавсияи мо чӣ ҳаст? Ман мехоҳам ки дар ҷои косметика ахлоқи хуби ҳамида дошта бошад, дар ҷои косметика эҳтироми шавҳарро ба ҷо биёрад, дар ҷои косметика вақте ки шавҳар поша дар ҳамун погаи хона ки монд, бо як чеҳраи хандон, бо як қавақҳои кушода ӯ шавҳарҳоро пешвоз бигирад. Ин беҳтарини рангбор аст. Бовар ки ҳамин занҳо ҳам ба худ як сире доранд, мардҳо ҳам сиршон ҳамин аст, ки вақте зан ӯро пешвоз мегирад, вақте зан бо ӯ меҳрубонӣ мекунад, ин дар дили шавҳар албатта ба албат меҳр бигем, дӯстӣ нисбати ҳамон зани худаш пайдо мешавад. Аз ин хотир беҳтарини косметика, беҳтарини рангбор ин аст, ки шавҳарҳоро эҳтиром кунанд. Бовар кунед, ҳамин косметикаи ҳозиразамон ҳамаш химия ҳаст. Чӣ дар ҳамон чеҳраш мемолад, чӣ дар лабҳош мемолад, оқибат бояд залал медиҳад. Имрӯз ҳамон занҳои пиронсоле ки дар ҷавонӣ истифода карданд, агар шумо аҳамият дода бошед, чеҳраҳои ҳамонҳо дигаргун аст. Чеҳраҳои ҳамонҳо дигаргун аст. Ман аз тамоми хоҳарҳо илтимос дорам, ки чеҳраҳоро ба оби таҳорат нуронӣ кунед, чеҳраҳоро ба намозҳои шаб нуронӣ кунед. Пешониро дар замин бимон, дар шаб, дар соати 3 ва 4 хез, ба сӯи худои худ зораву тавалло кун, дар ҳаққи шавҳарат дуо кун. Иншоаллоҳ дар чеҳраи ту чӣ дар дунё ва чӣ дар охират як нуре равшан мешавад, ки тамоми ин косметикаҳои дунёӣ ҳама чӣ ҳастанд, оҷиз ҳастанд. Ассалому алайкум, домлаи азиз.